Ина бародаро буқа нархша 9000 сомонӣ ҷой мешидагиша мега. Бозор да 8,5 кан додагиш нест. Да 8,5 ҳазор додагиша бародаро. 9000 сомониш мега. Салому алейкум, садиқ. На камераш кунем. О, ина ака, соҳибиам ё. Салом ту мега бародаро, ғариб салом ту мега. Ина бародаро ғанаҷини ёшак 5000 сомониш мега. 5000 сомонӣ. Иша чанд гуфти ака? Ишам ғанаҷина ё? Ишам бағза ё? Ғанаҷини бағза бародаро ша 5. Иша 5, иша 5. Ишам 5. И бозор чанд ишка? Бозор чанд ишка рака? Бозор 48 кадага, иша 44. 4800 каган бародаро, иша 4400. Уша чи ака? 45. Уша не, шумо чандиш мегӣ? 5. 5. Ушам бағзай бародаро, 4800 бозор кардиша. Ина бародаро бақай ала нақша чанд гуфти ака нақша? 10000 сомонӣ шуд. Бозор чанд чикар гуфтӣ? 8800. Бозорда 8800 чикан бародаро додагиш нест. 10000 сомонӣ. Худам ютубда тамошо мекунам. Ютубда ман хума наги. Не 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 не. Наги, ол баша худам мезанам. Бародаро 10000 сомонӣ шуд. Оҳо, омта. Э ака. 10000 сомонӣ. 8800 чикан додагиш нест. Ина бародаро бақай сафед иша ҷой мешидагишам 14000 15000-ш мега ҷой мешидагиш бародаро 14000. Бинеш хел бародаро бақои беҳтаринанд. 15000 15000 сомонӣ 15000 сомониш мега ҷой мешидагиша 14000. Ҳардиша 26,5 ҳазор 26 ам тари савдо кан додагиш нест бародаро. Ина бародаро бақай ала бақай ёшака нархша чанд гуфти ака? 7,5 ҳазор сомониш мега. И бозор чанд чика? Бозорда 6,5 ҳазорш кан додагиш нест. 7,5 ҳазор сомониш мега. Ина бародаро ғанаҷини ала я чанд гуфти ака? 4500 сомониш мега. Бозор чанд чика ягон нарх чика? Тақрибан чанд чика? Не, ака 35 кис. Акам 35 кайса додагиш нест дақиқа. Ғанаҷини ёшак бародаро. Ина бародаро буқо ёшак 4та. Иш чанд ака? 6000 дуташ. Бозор чанд шука? 5,5 бозор кардишо бародаро додагиш нест. 6000 сомонӣ шумода. 6000 сомонӣ шумода бародарои дутаара. Бародаро бақай калонтарин дар бозори Уялӣ 16000-ш мега ҷой мешидагиша 14000. Бақае ки беҳтарин бақай калон. Боркар илҳом дожи? 14000 сомонӣ ҷой мешидагиша мега. 16000-ш мега ҷой мешидагиш 14000 бародаро. Ина бародаро ишам 6000 сомон мега ҷой пул гириш. Мега савдо мега намешава. 6000 сомонӣ ҷой мешидагиша мега. Бақа ёшан ёли бародаро. Қад мегири бонӣ мекуниву вақти буқиданаш мерасад. Иша қатина иша 6000 сомонӣ ҷой мешидагишу мега. На бародаро бақара нархша 7,5 ҳазор сомонӣ мега. 7,5 ҳазор сомонӣ, бозорда 6900 чикан додагиш нест. 7,5 ҳазор сомонӣ бақаи ёшай бародаро. Бақаак ёша. Бақаи алаву бақаи зард бародаро. Ёша чанди гуфти ака? Иш 6 сум гуфтем, иш 5. Иша 6000 мега сифедаву зарча 5,5 ҳазор. Бозор чанд иш корака? Иша 52, уша 49, уша 5200, уша 5900 бозор кард. Ой фарбе бародаро, ой ёшанови. Ина бародаро бақа чанд шукси ака? 9300 сомониш мега бақара. Бақаи фарбияк. Бозор чанд чикар ака? Бозорда 8300 чикан додагиш нест. 9300 мега. Не, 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 диёр наби ака. 9300 мега. 8300 да 8300 додагиш нест бародар. Ҳози ҳози. Ина бародаро иш бақача. Иша 43 гуфти тағои ҷон? Ҳа тағои? 4300 сомон мегӯяд бақачара, ғинаҷинам 4300. 4300 сомон шу мегӯяд. Иша ғинаҷина 4300 иша. Ина бародаро ба қайзарда 6,5 гуфти я? 6,5 ҳазор сомониш мега. И бозор чанд чикар ака? Бозорда 5800 чикан додагиш нест. Бародаро бақаи фарбеи соз да 5800, 5800 додагиш нест бародаро. Ина бародаро бақаи сия. Ира чанд гуфти ака? 6000 сомониш мега. Ҷои пулгириш ая? Ҷои пулгириш 6000 сомонӣ. Бозор чанд чикар? Бозор 6000 кайсаз не? Бозор ҷои пулгириш 6000 сомонӣ шай. 6000 сомонӣ бародаро. Бақа ёш. Ина бародаро бақаи сияҳа 9000 сомонӣ мега. И бозор чанд чикар? 7,5 бародаро бозор кайсанаш додагиш нест дақиқа. 9000 сомониш мега. 1,5 сола аст ака? 4 сола я? Ина бародаро бақай барои боқидан. 1000 сомонӣ нархш. Ина бародаро бақаак ёшак 4700 гуфтӣ? 4700 мега. 4100 бозор кайсасш бародаро додагиш нест. 4700 мега. Ина бақача бародаро барои боқидан. Ёшак. Ина бародаро не барои ютуб канал доре мега нарх навора бифам ина бародаро. Ина бародаро бақа чандиш гуфти ака? 5000 сомониш мега. И бозор чанд чика? Бозорда 4500, 4600 кайсанаш додагиш нест бародаро. Бақа ёшак 5000 сомонӣ нархаш. Ира чанд гуфти ака худа? Ғинаҷин ая? 4500 сомониш мега ина бародаро ғинаҷин. Бозорда 3900 кайсан додагиш нест. 4500 сомониш мега. Ина бародаро ё бақачаана ҳарду? Ҳардуш бародаро ғинаҷинан. Чандишу гуфтӣ? Ира 27 буда муомила дорад. 2700 сумишу мега бародаро бо савдо мешаванд. И бозор чандишу ка? Бозор 24 кадеса 92 мак. 2400 бозор кайсад шу бародаро ина ахтон бинед. 2400 да додагишуне 2700 шу мега. Биқана ҳардуш? Ҳардиш бародаро биқан. Чанд ҳазорш гуфтира? 4000 сомонш мега ин биқара. Салом алейкум. Сортавоя мега 4000 сомон. Иша чанд гуфти ака? Ишам 4000 сомон мега, бо савдо мешавад. И бозор ягон нарх шукар ака? Бозор чанди шука? Ёро бозор чанди кар ака? Бозор баш намедонам иша варч кеса. Иша 3000 3500 кайса, соҳиби иш оли нест. Бародаро иша 4000 сомон. Ина бародаро биқа 12000 сомониш мега нархша. Биқа ёша ёли 12000 сомонӣ даҳним ози кай санаш бародаро, дақиқа додагиш нест. Ҳаштним даҳним кай санаш. Бародаро биқай ёша ёли айни боқидан шай 12000 сомониш мега. Ина бародаро биқа 6800 сомониш мега. 6800. Бозор чанд шкар ака? 65 6,5 ҳазор бозор кардашан. Бозорда 6500 шикан додагиш нест бародарон.